мақомоти Узбекистон гуфтанд тарҳи панҷумин хати интиқоли нерӯи барқи дуҷониба бо Тоҷикистонро ки имкони дар як вақт интиқолу содироти барқ миёни ду кишварро ба роҳ мемонад таҳия мекунад. моҳи декабри соли 2009 Узбекистон расман аз шабакаи умумии барқи Осиёи миёна хориҷ шуд ва содироту воридоти барқ миёни ду кишвар бо ин қатъ гардид. хабаргузории Акипресс аз қавли Исо Саъдуллоев, сардори шӯъбаи рушди стратегии Узбекэнерго навиштааст ки ҳадафи аслӣ барқарории интиқоли дуҷонибаи барқ миёни Тоҷикистону Узбекистон аст ки ҳоло омода мешавад. замони шӯравӣ миёни кишварҳои Осиёи марказӣ шабакаи ягонаи барқрасонӣ фаъол буд. пас аз истиқлоли кишварҳои Осиёи миёна ин шабака то чанд соли баъд низ фаъол буд. соли 2009 Узбекистон аз шабакаи умумии барқи Осиёи миёна хориҷ шуд. Туркменистон ин шабакаро соли 2003 тарк кард. ба ин тартиб баъд аз хуруҷи Узбекистон аз ин шабака Тоҷикистон аз дарёфти 1,2 миллиард киловаттсоат барқи Туркменистон маҳрум шуд, зеро Узбекистон дигар намехост тавассути шабакаҳои худ барқи Туркменистонро ба Тоҷикистон интиқол диҳад. низоми додани барқ ба минтақаҳои ҳаммарзи кишварҳои ҳамсоя низ аз ҳам пошид. ин кишварҳо аз минтақаҳои марказии худ ба чунин минтақаҳо хати интиқоли барқ кашиданд. Тоҷикистон низ водор шуд то хати интиқоли барқи шимол-ҷанубро созад ки он барои ҳадафҳои дигар низ истифода хоҳад шуд. Узбекистон хати Тошканд-Ғузорро сохт. хабари барқарор кардани шабакаи барқрасонӣ миёни ду кишвар дар ҳолест ки Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов, президенти Туркменистон, рӯзи 2 ноябр зимни сафар ба Тоҷикистон гуфт кишвараш омодаи интиқоли барқ ба Тоҷикистон аст.